яке аз аркони сада афрохтани гулханҳои хурду бузург маҳсуб меёбад, ки дар атрофи онҳо мардум хони ҷашнӣ ороста суруду шерхонӣ, рақсу бозӣ ва хурсандӣ менамуданд. офтоб дар рӯзгори инсон гармии умедбахш ба фардои дурахшон ва рӯшноии он асоси идомаи ҳаёт мебошад. хуршеди сада бар сари мо нур фишон шуд, аз шӯълаи он гарм дили пиру ҷавон шуд. кишоварзон айёми ҷашни сада заминро барои кишти баҳорӣ омода менамоянд. ҷӯйбору заҳкашҳоро тоза карда барои ҳосили хуб гирифтан аз замини пурфайз ба яхобмонӣ шурӯъ мекунанд. деҳқон каландашро ба замин мезанад то баҳори имсола низ боиси рӯйсурхии ӯ гардад. инак мерасад файзи сахои офтоб, меравад деҳқон ба саҳро аз барои кишту кор. сада ҷашни офтобу меҳр, покию рӯшноӣ ва олами росои инсонист, ки аз гузаштаи пурғаноти ниёгонамон сарчашма гирифтааст. он аз наздик шудани фасли баҳор оғози корҳои кишоварзон мужда медиҳад ва марҳилаи омодагӣ ба наврӯз мебошад. хушбахтона ҷашни сада ҳамасола бо риояи тамоми суннату оинҳои нек, тарғиби оинҳои ҷашн, омода намудани замин ба кишту кори баҳорӣ, ба шаклдарории дарахтон, зимистонгузаронии чорво ва омода намудани техникаи кишоварзӣ дар ҳама гӯшаву канори ватанамон таҷлил мегардад. сада омад ки тарабро сару солор бувад, шодмониро зин пас ба мо бор бувад. ба рухи ҷашни сада гарчи зимистон дарбаст, партави чеҳраи ӯ гуфт ки ин ёр бувад. оташи ҷашни сада оташи меҳри ватан аст, кандар ин мулк нахоҳад ки шаби тор бувад. маҳз ҷашни сада барои таваҷҷӯҳ доштан ба хуршед ва рӯшноии асос гузошт ва боиси он гардид, ки одамон ба ин муқаддасот эътиқод пайдо карда онҳоро ситоиш намоянд. агар хуршед бо нури гармии худ ва фурӯзонии хеш ба зиндагии инсонҳо гармӣ ворид карда бошад, пас рӯшноии меҳр барои мунаввар сохтани қалби онҳо ва идомаи зиндагиашон асос гузоштааст. сад шукр, ки ин гулхани ҷашни сада аз нав имрӯз фурӯзон шуда дар маскани тоҷик.